Ина клипи нав асар кардагем, ина ё давонда шавад. Рӯзҳои наздик як клипи нав, як клипи ҳаҷвӣ, суруди ҳаҷвӣ хондагием. Насиб боша, пешкаши шумо мегардонем, бародарои азиз. Мунтазири клипи нав шавен бо номи «Хола-хола». Яъне суруда як чор мисраша мехонем барои шумо. Хола, хола, духтаре дорӣ, безорум кадай. Хола, хола, духтаре дорӣ, безорум кадай. Зинда бошен. Як суруди ҳаҷвӣ, ягон бор хондагӣ набудем, баҳри шумо мехонем. Бо як суруди эронӣ бихонам, ина барои шумо. Ёку акаи халидам. Суруди эронӣ баҳри шумо. Ака, дар ҳамиҷо гуфтум, бекор то операторо меоян, нишота, нишота, оператори чанд қадран то амо меоян ку. Ман як суруди эронӣ барои шумо мехонам. Ман дар табу тоби туам, хона хароби туам, ман мани девоне ошиқ. Эй ту сару сомони ман, нимаи пинҳони ман, ҷони туву ҷони ошиқ. Зинда бошен. Рӯзҳои наздик клипи нави Кучкар Бетмен, ҳаҷвӣ, яъне суруди гуфтем, «Хола, хола, духтаре дорӣ».